салому алайкум ва рӯз бахайр дӯстони азиз. навбатдор ҳастам дар шаҳр Абдулло Ғурбатӣ ва чину гуное ки медонед имрӯз кормандони тиб аз норасоии либосҳои махсус хеле танқисӣ мекашанд ва маҳз дар амин арафа баъзе аз корхонаҳо тасмим гирифтанд ки духти либосҳои тиббиро ба роҳ монанд ва яке аз чунин корхонаҳо корхонаи Гулистони Душанбе аст ки ҳозир ворид мешавем ва аз ҷараёни кор барои шумо гузориш метиҳем. Гулистони Душанбе яке аз корхонаҳоест ки аз моҳи апрел шуруъ аз охирҳои март ва аввали апрел ба духтани либосҳои тиббӣ пардохтанд. Пеш ин корхона ба духтани либосҳои варзишӣ ва умуман дигар либосҳо кор мегирифт ва имрӯз бошад дар арафаи кишвар ба либосҳои тиббӣ ниёз дорад. ба ҳамин хотир корхона тасмим гирифтааст ки истеҳсоли либосҳои тиббӣ, ниқобҳои тиббиро ба роҳ монад. Қарор дорем дар коргоҳ боиста дар ошёнаи якум дар инҷа корҳои қолабзанӣ ва буридан анҷом мешаванд. Ин дастгоҳҳои бурандагӣ соли 2005 ба корхона аз ҷумҳурии ҷопон, Туркия, Хитой ворид шуда буданд. Хеле муосир ва хеле самарабахш аст кори инҳо ва ҳам идораи инҳо хеле осон аст. Компютер тибқи фармоиш қолабҳои махсусро аз мато мебурад ва ин қолабҳо баъдан ба марҳалаи дигар ба марҳалаи духт равон мешаванд ки дар ошонаи дуюм ҷойгир аст ва он ҷо ҳам рафта ҳозир мебинем. Айни ҳол мо ворид мешавем бевосита ба сехи дузандагӣ. Дар инҷа беш аз 170 нафар ба таври доимӣ кор мекунанд. Бештари инҳо бонвон ва модарони мо ҳастанд ки тақдири имрӯзаи табибон ки бевосита бо беморон алоқа доранд аз ҳамин либосҳо вобаста аст. аз ин ки дастгоҳи махсус аз мато қолаб мебурад, ин матоҳо ба дасти ана ҳамин бонуон меафтанд ва бо дастони нозуки худ дар ҳамин мошинаҳо ин мато табдил меёбад ба ниқоби тиббӣ, ба либосҳои махсуси муҳофизатӣ. ана ҳамин модарони мо ҳамарӯза аз субҳи содиқ бо дарки масъулият, бо дарки ине ки ҳаёти табибон ва муҳофизати табибон аз онҳо вобаста аст, ҳамарӯза меоянд пушти ин мошинаҳо мешинанд ва ба духтани либосҳои махсуси муҳофизатӣ мепардозанд. бо вуҷуди оне ки маоши онҳо чандон зиёд нест, аммо онҳо аз кори худ розӣ ҳастанд ва ифтихор ҳам мекунанд, чунки имрӯз беш аз ҳар вақти дигар кӯмаки онҳо ба мардум, ба соҳаи тиб ва махсусан ба табибони мо мерасад. аслан иқтидори корхонаи Гулистони Душанбе дар як сол беш аз 1 миллион маҳсулоти духт аст. танҳо то санаи 1 май ин корхона беш аз 60,000 ниқоби тиббӣ ва беш аз 22,000 либосҳои махсуси муҳофизати духта ба табибон дастрас кардааст. либосҳои махсуси муҳофизатӣ дар ин корхона марҳала бар марҳала аз даст ба даст комил мешаванд, духта мешаванд ва омада дар ҳамин марҳала ба дасти холаи нисо мерасанд ки холаи нисо маҳз машғул аст ба духти қисмати ҳамон каллапӯши либоси муҳофизатӣ. ва ҳоло аз холаи нисо мепурсам ки пештар ин гуна либос медухтанд ё ин ки дар таҷрибаи онҳо чизи нав аст? Он пештар бо ин либосо шинос набудем. ما навак омӯхтем либоса духтанаша. хеле духтанаш осоне ба як 350 то 400 та медузем. барои аз тамоми марҳалаҳои духт гузаштани як либоси муҳофизатӣ аз 20 то 30 дақиқа сарф мешавад ва ниҳоят ин либос мерасад ба дасти холаи Иноят ки инҳоро дарзмон мекунад ва ба шакли ниҳоӣ медарорад. холаи Иноят қаблан дар мағоза савдо мекард, аммо вазъ ин гуна шуд ва касби пешинаи худашро ба ёд овард ва имрӯз омадааст ва барои мову шумо, барои табибони мову шумо либосҳои муҳофизатӣ медузад. Тамоми рӯз дар корхона тақрибан фазо ҳамин гуна аст. Ҳама ташвиш доранд, ҳама
кӯшиш мекунанд тезтар он дарсҳои гирифтаи худашонро будузанд ва ба духтани дигар либос пардозанд, чунки онҳо медонанд ки тақдири табибон, тақдири кишвар, тақдири беморон аз онҳо хеле ва хеле вобаста аст. Дар як шабонарӯз дар корхона тақрибан 2000 ниқоби тиббӣ ва беш аз 500 либоси махсуси муҳофизатӣ духта ба истифода дода мешавад. Дар бораи сифати маҳсулот хулосаи ниҳоиро ана ҳамин модарони мо ки дар инҷа шиштагиянд ва назорат мекунанд ки либос ягон нуқсон надошта бошад, ягон ҷои нодухта намонда бошад. Ниҳоят расидем ба марҳалаи охир, бастубанди либосҳо, ду намуд либосҳои муҳофизатӣ яккарата ва бисёркарата дар инҷа бастабандӣ мешаванд ва ба муассисаҳои тиббӣ ба табибон ирсол карда мешаванд. Дӯстони азиз, дар фурӯшгоҳи сехи дузандагии Гулистони Душанбе аллакай ду намуд либоси муҳофизатӣ ба фурӯш монда шудааст. Мо шумо метавонем фармоиш диҳем, дастраскунӣ танҳо ба тариқи фармоиш бароҳо монда шудааст ва ду намуд либоси муҳофизатӣ, яке 58 сомон, ин як карата ва дигаре 110 сомон. Барои ҳар нафаре ки лозим аст метавонад биёяд, фармоиш диҳад ва дастрас кунад.